душанбе бозорчаи роҳи оҳан аз субҳи содиқ серодам аст ва хариду фурӯш оғоз ёфтааст. аз маҳсулоти хӯрокаву ниёзи аввалия то молҳои кӯҳнаро инҷо дарёфт кардан мумкин аст. дар ин ҷо ҳама содда ва оммавӣ ҳаст ва бисёриҳо маҳз барои тамошои ин манзара меоянд. бештар маҳсулотҳое ки замоне мардум ба он ниёз доштанду истифода мекарданд ва имрӯз онҳо моли кӯҳна ба ҳисоб мераванд, диққатро ҷалб мекунанд. мардуми зиёде назди чарчинфурӯшҳо ҷамъ шуда моли кадом замон ва макон будани он молҳоро мепурсиданд. ин ҳама намунаи бозорҳои шарқиёнаро ба ёд меорад. маҳсулотҳои ин бозор арзон ва дастрас аст. бозор ҳар якшанбе баргузор мешавад ва ҳама вақт серу дам аст.